давоми як моҳ инҷониб табибони беморхонаи рақами 2 ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аҳолии кӯчаҳои Ваҳдат, Сирдарё ва Себзори маҳаллаи Сартоқайро аз назорати тиббӣ мегузаронанд. мақсад аз гардиши хона ба хона пешгирӣ аз бемории коронавирус мебошад. дар кӯчаи Ваҳдат 233 хоҷагӣ, кӯчаи Сирдарё 76 хоҷагӣ ва кӯчаи Себзор 30 хонавода зиндагӣ доранд. ҳамшираҳои шафқат баъзан бо ҳамроҳии духтурон маҳалла ба маҳалла гашта оиди ҳамин чорабиниҳои пешгирии бемории COVID-19 бо мардум суҳбат намуда, бо аломатҳои беморӣ шинос намуда, онҳоро огоҳ намуда истоданд ки дар кадом вақт бояд ки сари вақт ба духтурон муроҷиат намуда муолиҷаро оғоз намоянд. ин навбат гардиши хона ба хона дар якҷоягӣ бо гурӯҳи банаворгирии шӯъбаи иттилооти симои мустақили якум сурат гирифт. вазъиятро духтурон ташвишовар меҳисобанд, зеро аксарияти сокинони маҳалла дари худро боз намекунанд. ба гуфти намояндагони соҳаи тандурустӣ беморхонаи ёва, ҳамшираҳои шафқат дар ҳар 2 рӯз як маротиба ба гардиш мераванд, аммо аҳолӣ табибонро қабул намекунанд. ба андешаи сокинон гӯё табибон худ манбаи вирус буда, баръакс шахси солимро сироят мекунанд. ин гуна муносибати одамон аз паст будани савияи дониши онҳо дарак медиҳад. баъзеҳо ҳамин хел ҳамшираҳои шафқат ҳамин хел гуфтанд ки шумо манбаи сироят ҳастед, ҳар рӯз гардиш мекунед, ба мо баръакс бемориро ба хонаи мо меоред. гуфта ҳамин хел норозигӣ ҳам баъзе оилаҳо баён мекарданд ва баъзеашон ҳатто чӣ ки ин қадар ҳар рӯз меоед, шумо дина омада будед, имрӯз бо омадостон. гуфта ҳамин хел гапҳоям мегуфтаги одамҳо буданд. ҳозир беморхонаи мо дар реҷаи муқаррарӣ кор карда истодааст, яъне ки мо ҳоло бо беморони гирифтори бемории коронавирус COVID-19 сару кор надорем. беморхонаи мо дар реҷаи нақшавии худаш кор карда истодааст. бояд гуфт ки беморхонаи рақами 2 ҷамоати ёва ҳанӯз 6 июни соли равон аз вазъияти карантинӣ баромада дар ҳолати мӯътатил фаъолият мебарад. ҳама роза ба ин беморхона ки байни мардум бештар бо номи союча шинохта шудааст, эҳтиёҷмандон аз ҳудуди ҷамоат ва ҳатто шаҳри Хоҷанд муроҷиат мекунанд. лекин аҳолии минтақаҳои Ваҳдату Сирдарё бошад ба фаъолияти табибон хунукназарона рафтор мекунанд. давоми 30 дақиқа дарвозаи 15 ҳавле куфта шуд, вале ягон нафар аз истиқоматкунандаи ин хонаҳо дари худро барои табибон боз накард. дар охир як дарвоза боз шуду шахси дарро кушода ба табибон миннатдорӣ баён намуд. маълум гашт ки ин хонавода аз 5 нафар иборат буда, ягон нафари онҳо ба бемории коронавирус гирифтор нашудааст. хабар гуфта пурсида ҳароратҳои чен када, шароитҳои ҳатто минин дарвозаҳо ва овда суратоша чӣ корҳое карданаша воситаҳои пешгирие ҳамаша фаҳмонда рафтагӣ парвардигор ҳама моя дар саломатӣ нигаҳ дорад, ҳамин офат огум шуда равад. саломат бошедтон. ҳаштодик мо узр. ҳамчунин дар ҳар як дарвоза огоҳиномаи вазорати тандурустӣ ва рақамҳои телефони табибони беморхона насб шудааст, то дар ҳолати пайдошавии нишонаҳои бемории коронавирус муроҷиат намоянд. бемороне ки духтуронро бохабар мекунанд аз ҷониби табибони оилавӣ табобат карда мешаванд. дар хона ё беморхона муолиҷа гирифтани бемор аз ҳолат ва ташхиси ӯ вобаста аст. манзура бобоева, ноиби сартабиби беморхонаи рақами 2 мегӯяд ки имрӯз бархе аз нафарон бо пайдо шудани нишонаҳои беморӣ сари вақт ба табибон муроҷиат накарда ҳаёти худро зери хатар мегузоранд. инон Баротов, сардухтари беморхонаи рақами 2 ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бошад гуфт ки ҳоло дар беморхона ягон нафар пас аз вазъияти карантинӣ баромадан гирифтори вируси COVID-19 нашудааст, аммо дар як шабона рӯз то 10 нафар бо нишонаҳои илтиҳоби шуш ба қайд гирифта мешаванд. умуман дар айни ҳол бошад, то имрӯза мо ягон беморӣ дар кӯчаҳое ки зикр карда будам, Себзор ва Ваҳдат дарёфт нашудааст. локин дар дигар кӯчаҳо вуҷуд доранд. инҳо дар ҳолати шифоёвӣ вуҷуд доранд. гашту гузори хона ба хона дар тамоми қаламрави вилоят идома дошта, мақсад дарёфти беморро мебошад, то бемор сари вақт табобат гирифта манбаи сироятёбии дигарон нагардад. танҳо дар ҳамдастӣ сатҳи сироятро ба коронавирус коҳиш додан мумкин аст, гуфтанд духтурон. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.